дар калонтарин фестивали зимистонаем. Ҳозир мерем як галачсои ба маззаи ҷоя мехӯрем. Рафтем. Дар ин фестивал ҳамагуна таомҳои ҷаҳон ҳастанд, аз таомҳои африкоӣ саркарда то таомҳои ҳиндугӣ. Ман бештар аз ҳама шаврмаи мексикоӣ бо мурғро дӯст доштам, ки воқеан ҳам ба мазза буд. Нархи он 7.5 евро буд, тақрибан 80 сомони худмон мешавад. Беҳол ба мазза. аз ҳисобе ки портсияи бурито камтар буд, ман хостум хӯроки ҳиндугӣ бичашам. ин хӯрок барои ҳама одамое ки тезира дӯст медоранд. авқоти ҳиндискира ҳама вақт рис кати мехӯрӣ? як фишкаи дига бо нон қатитар мекунӣ мехӯрӣ. баъди хӯрок ширинии крепес гирифтам, ки ҳам мисли блинчӣ ки худ монад, вале 1000 маротиба болаззаттаре. онро дар ҷояш омода мекунанд ва начинкаашро худат интихоб мекунӣ. нархаш 7.5 евро. дар умум ҳама хӯрдагиҳон